Ба тамоми мухлисони филми «Овораи ишқ» мерасонем, ки ба наздикӣ қисми дуюми ин филм пешкаши мухлисон мегардад. Садриддин Наҷмиддина задам, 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 тавба кардам, худо ас мекунӣ. Қисми дуюми «Овораи ишқ». Ё бо ҳам меравем. Андаруни ин филм ҳаҷву ханда, нахоҳад хари бечора ҳама қазо бутӣ. Хоҷа, мара мебахш. суруду клипҳо, Эй духтаракон, салом дорем бар шумо, пайғоми намози шом дорем бар шумо. Бо иштироки ҳунармандони ҷавон Убайдуллои Саъдулло ва Мугамбо. Ин филм ба тарзи профессионалӣ ба навор гирифта шуда, Ман гишнаем, ту мехоҳӣ мара алам мекунам. дар он ҳунармандони касбӣ низ нақш офариданд: Раҳмон Дӯсти Қурбониён, Дузда, бихоб. Фаҳмидӣ, бача, гуфтум? Шодӣ Солеҳ, Як, ду. Барори кор, шаҳи безур. Чашмаи. И чишма неста, и ҳоҷатхона. Назирмат Мусоев, Мақсади ту нисбати Нозанин чист? Ягон нияти бад надорам. Ва дигарон. Ё бисмилло. Кампирро ҳам шумо куштед. Да, як ҳафуз па. Дидӣ, чӣ кориш кардам? Ба наздикӣ аз тамоми дуконҳои фитафурӯшӣ дастрас намоед. Телефон барои тамос 904 11 22 20. «Овораи ишқ». Тарбуз буду. Тарбуз. Да.